Реал Мадрид дастаи бузурги футболӣ аст ва бисёр бозингарон он ҷо бозӣ кардан мехоҳанд, вале мутаассифона орзуи ҳамагон амалӣ намешавад ва Реал бисёриҳоро қабул накардааст. Албатта ки Реал Мадрид бо баъзе бозингарон маҷбуран ҷудо шудааст. Дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати Яgex истифода баред. Дар Yagex регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Наворро бо Golden Boy соли 2021 Педри оғоз мекунем. Агар шумо надонед, пеш аз Барселона Педри аввал дар Реал худро санҷидааст, вале ӯро ба таври кофӣ беҳтар нашумориданд. Соли 2020 Педри ба Барселона пайваст ва дар аввалин мавсимаш дар даста Педри ба Реал ҳама ҳунарашро ба намоиш гузошт. Барсаро қаҳрамони ҷоми Испания кард, Испанияро ба полуфинали Евро баровард ва медали нуқраи бозиҳои олимпиро ба даст овард. ӯ Golden Boy эълон карда шуд ва ҳамчунин ҷоизаи Копаро тақдимаш карданд. Педри нав ба рушд сар кардааст. ӯ рӯз то рӯз беҳтар мешавад ва аллакай яке аз беҳтарин нимҳимоятгарони Аврупо ба ҳисоб меравад. Ҳар вақте ки Эл Классико баргузор шавад, шояд мадридиҳо аз қарорашон пушаймон шаванд. Ҳамин гуна хатогиро Реал дар бобати Одегард ҳам анҷом додааст. Аммо дар ин навбат Реал Одегардро харидорӣ карду баъдан ба қароре омад ки ӯро иҷора равон кунанд. Ахиран соли 2021 Арсенал ӯро ба даста ҷалб кард. Дар мавсими дуюми худ дар Арсенал Одегард капитани даста шуду ҳамчунин Арсенали аз чашмҳо дурро барои қаҳрамонӣ сарвонӣ мекард. ӯ ҳамчунин беҳтарин голзан миёни нимҳимоятгарон дар ҳамон мавсим эълон карда шуд. боварӣ дорем Реал ҳоло ӯро дида аз раҳо карданаш пушаймон аст. Одегард замони шарафи Реалро ҳимоя мекард, вале медонед ки Фабиньо ҳам бо пироҳанҳои мадридӣ бозӣ кардааст. Бале, ин ҳақиқат аст. Фабиньо аз Бразилия ба Португалия соли 2012 меравад ва ба дастаи Рио Аве мепайвандад. Баъдан Реал ӯро мавсими 2012-2013 ба иҷора гирифт. давоми мавсим дар Реал Мадрид Кастила ҳунарнамоӣ мекард ва дар дастаи асосӣ бошад, як бози моҳи майи соли 2013 гузаронида ассистро ҳам ба номаш муҳр зад. Мадрид ӯро ба чашми кам дид ва ба дастаи Монако барои 2 сол иҷора доданд, ки баъдан пурра ба он ҷо гузашт. Маз дар Монако ҳунари бозингар рушд кард ва соли 2018 Ливерпул чашм ба Фабиньо андохта ӯро харидорӣ кард. ана давомаш бошад таърих шуду халос. Фабиньо имрӯз барандаи ҳама ҷоизаҳои даставӣ аст. ба ветерани футбол Хуан Мата ҳам менигарем. оё медонистед ки Мата аз Реал Мадрид корномаашро оғоз кардааст? ӯ ба академияи даста дар 15-солагӣ пайвасту он ҷо таҷриба касб кард, вале ба дастаи асосӣ ҳеҷ роҳ наёфт. Реал ӯро нолозим шуморид ва соли 2007 аз даста гуселаш карданд. дар 19-солагӣ Мата ба Валенсия гузашт ва ба дурахш оғоз кард. соли 2010 ӯ ба тими Испания даъват шуду ҷузъе аз ҳайати қаҳрамонии ин кишвар гаштааст. соли 2011 Челси ӯро харидорӣ карда ба Англия бурд. дар аввалин солаш бошад бори нахуст бо Челси қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо гашт. ҳамон сол бо мунтахаби Испания ҳам қаҳрамони Евро шудааст. соли 2014 ба Юнайтед пайвасту 8 сол дар он ҷо баромад карду ба Галатасарай, ҷое ки имрӯз аст, рафтааст. бо Галатасарай бошад Суперлигаи Туркияро соли 2023 соҳиб шуд. аз қаҳрамони ҷаҳон ба финалисти ҷоми ҷаҳон Весли Шнайдер мегузарем. дар 23-солагӣ Шнайдер соли 2007 аз Аякс ба Реал гузариш кард. соли аввалаш дар Испания хуб гузашт, зеро ӯ 9 гол ва 9 ассист ба номаш дошту бо Реал Мадрид қаҳрамони Ла Лига гашт. инро дида Реал Мадрид баъди рафтани Рабиньо рақами 10-ро ба ӯ дод. соли дуюм чандон хуб нагузашт. ӯ танҳо 2 гол заду даста беҷоиза монд, зеро Барселона ҳамаро соҳиб шуд. Шнайдер гусел карда шуд. Интер бо 15 миллион евро ӯро хариду медонед ба чӣ шуд?
Шнайдер дар соли аввалаш он ҷо требли аврупоиро ба қайд гирифт. Ӯ ҳамчунин мунтахаби худро то ба финали ҷоми ҷаҳони 2010 баровард. Ҳамон сол дар овоздиҳии тӯпи тиллоӣ ҷои чорумро касб кард ва раҳо кардани ӯ аз ҷониби Реал иштибоҳ буд. ҳамин хел Шнайдер соли 2013 ба Галатасарай, Ницца соли 2017 ва баъд ба Алгарафаи Қатар 2008 рафт. Соли 2019 бошад, анҷоми корномаашро эълон намуда коршиноси футбол шуда кор карда истодааст. хуб дӯстон, ба ҳамин тамом, пайгири мо бошед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бимонед.